салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастен. Тамошобинон боз ҳам дувойкои фасон омадагиай дар бозори Корвон тарафи Тилло бозор, ҳафтум дарвоза, дуюм қатор. Марамат, ина рақамои савдогарам ҳаст дар рӯи экран. Нархошон хушрувай, нархи арзонай. ира бинен. Чанд сомай? 350 сомон. Ман рақамои савдогарам мемонам. Каседа дар корай метавонед нависеншона, доставка дорам. Наздикам нишон тем. Качествош нағзакай духтаро мана начос доран. Материалошон ҳеч намешава, бо ин нархо арзон мешава. Ай пеш биёен. Духтарако. Инами чекое ки дида истодаен, ҳамаи ҳамин чекои духтаракое ки дар компанияи Атоми кор мекунанд. Ино пул вложит кардаги нестанд. Ино ҳар моҳ харид намекунанд. И духтарако дар 6 моҳ як маротиба ягон маҳсулотша мехарид, лекин маҳсулотошон ба дараҷаи олиш, сифатош зурай. Ҳама чи дора ки мода дар корай. Барои чи ойлик мегири? Барои он ки духтаро командаи мустаҳкам бояд кунӣ. Иҷода командада бо шумо да ҷордан мекунанд. Марҳамат, нами хоҳари ма да бинависен. Ман худам шахсан кор мекунам. Ами хоҳари ма да бинависен, кора мефаҳмонад то на чихе осонай. Айзвания намеафтӣ, ҳар моҳ харид намекунӣ, бал намесӯза. Чихеле гуфтам дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, тамом. Иёра бинед, и духтарако дар 2 ҳафта нам хеле ойлико мегиранд. Ҳар 2 ҳафта ойлик доранд. Ина бинен, бо гап занен катишон мефаҳмонанд то на. Хуби и харобшавак чой дар чиай ки духтарако ки баъди чоя хӯрдан шумо гаштарака вазне ки партуфтагед, гаштарака у вазна намегирен. Чӣ хеле ки медонед баъди диетаҳо агар шумо 5 кило хароб шавен, 10 килои дигар баъд аз чанд вақт гаштарака вазн мегирен. Аммо анами намо чой вазна мутаъдил нигоҳ медора. Метавонед ки дархост кунен ҳастай. Пушаймон намешавен духтаро, раҳматам меген. Анами болора бинен духтаро, ҳамаи ҳамино ҳози 320 сомон иштаган, ҳамаш двойкая. Диден чихе хушрӯ, юбка дорастай, бадана ваёш боша киртаяю, ай болош ха жимпир доран. Мана беҳад хушрӯ 320 сомони двойкои фасон. Ина қисми поёнам ҳам хеле ай. Диден уш костюмаю брюккатян. Мана ин моделша бинен. Ҳамаи ҳамин ҳози 320 сомони иштагай. Беҳад фасонак. Ана аз ине ки ҳози мо нишон додем, бо и расветкашам ҳаста. Бинен, и рангшам хушрувай. Нархаш 350 сомон и моделша. Аз и ҳози ма дигар расветкора нишон метиҳам. Ина бинен чихе расветко ҳастай. Аз и модел сиё ҳастай, сиё дора бо кадомшай? Коричневи сиё. Хулас духтарако шумо нависен, бо суратоша мепартояндтона. Ина и цветчам хушрувай пудрови. ҳамаи суратоша шумода мепартоянд. Ина сериш ҳастай. Баъд ина хеле сабзи талхабарган балотвияй. Ҳам хеле ҳамаи цвето ҳаст. Бо и дига моделшай капюшондоруш. Ҳамаи амино 350 сомонай бо арзон мешаванд тамошобино. Баъд ина ин моделора бинен чихе хушрӯ. И чандай? 380 сомон и модел. Материалш аҷоиботай духтаро. Мана хавсак беҳад фасон ҳамроҳи юбкашай. Ана и кожани чандай? Кожани 350 арзон мешава. Баданай кожани сета расветка дора 350 сомонай бо арзон мешава. Диден сиё ҳам дора. Марамат нависен шумо бо шумода мефаҳмонанд. Ана и 320 сомонара хостум ай пеш нишонтон тим. Биненда брюкошон катиян, ёям расветка доран. Фасони бадан. Мана хоҳишмандо ишам хушрувай. Ина инош юбка катиян. Мана моделои фасон аҷоибот, чандтаи ранг. Чӣ тавре гуфтам кадомеш ки мисол наворда хушрӯ наомад, метавонен худи савдогарда нависен, шумода суратоша мепартоя. Мана двойкаи ҷада бисёрай, беҳад двойкаи хушрӯ доранд. Баъдан бинен тамошобино, ин хе курткачаҳо доранд. Ёра чанди кадай нози? Анами ряда 250 сомон. Ина духтаро курткачаҳои фасон модни 80 сомон, 320 сомон. Ина ё 250 сомона? Кожани 250 сомон, ёш 320 сомони мехдоро бинен чихе хушруванд. А ва ёш чи? Уна розови сафедайку? Ё 300 сом, 280 сом. 280 сомон. Ира бинен чихе хушруванд. Бадана ё чи? Тедиё. Ё 220 сомон кадом. Амирият полный ҳамаш? Тамошо бино ира бинен.
220 сомонӣ. Ҳама намуд тедиёи фасон хушрӯ. Марамад биёен бозори Корвон, тарафи Тило бозор, ҳафтум дарвоза, дуюм қатор. А дувойкои боло чандан? Яъни ҳама боло. Ваё 300 сомон ай. Ана дувойкора диден? Оям хушрӯи бадан 280 сомонӣ метиҳан. 300 ай 280 сомонӣ да пешниҳод мекунад. Марамад метунад омада гирен. А ин қисми поён чанд смаяй? Дувойка тройка? 300 сом. Ҳамаш? 300 сомон. Ана ино боша 300 сомонӣ духтаро. Ира бинен. 250 сомон ай. Брюкошкати. Ё 250. Ина ино 250 сомон брюкошонкати. Азир сиёҳам расветка ҳастай. Баъд ана инора бинен, инош тройкаян. 350 сомон тройка. Чандта расветка дора диден? Хушрӯи бадан. Ана баъд и 350 смая. Ина 350 смара бинен тамошобино. Двойкаи спорт стили фасон. Марҳамат метавонен омада ай пеш бинед. Дархост кунем дар сафкаям доран. Ана ба тамошобино мехом шумода спортивни стилора нишон дим. Спортивкора. Духтаро бинен чихе моделои хушрӯ доран. Нархошон аз 220 сомон то 250 сомон ай. Ана качествои нақс бинен қа хушрӯай ҳам дарозаш ҳастай, ҳам калташ ҳастай. Ҳамаш двойка ва тройка ян мана. модни духтаро дер накунен, биёен бо нархҳои нақс пешниҳод кардестиян, метавонен харидорӣ кунен. Иҷада бо талстовкаҳо ҳастая ва ё брюкушкатия ё бе брюк. Мана сетай боло. Ва ё чандан? Ва ё 250 сомон. Ина 250 сомон буда. Фасонан духтаро мана. Диден 250 сомони брюкошонкати. Хушрӯчаян. Ай куркотон чандиян? Ина ино. Ё 250 сомон, 280, 300 сомон, 250, 220 сомон. Ира бинен духтаро, инора 250 то 220 сомон ҳам метиҳан. Фасони ира бинен 320, 350 буд, ҳозир 220 сомони кадагиян. Метавонен омада ай пеш бинен. Ай чанда? Ина Ё 260 сомон. Ман 250 сомон ҳам метиҳан. Ини двойка кардигани хушрӯ дора. Расветка дора? Расветка дора. Ино чанд сма? Ё 250. Ина тамошобино иша бинем бо 250 сомони чихе фасонан. Мана аҷоибот хушрӯ 250 сомон. Баъд юбкои вай дора, на? Кожини. Юбкои кожинитон чанда? 150. Ина юбкаи кожа каседа дар кор бошад духтаро. Чандта расветка, ҳамаш фасонай. Нархошон 150 сомонияй. Мана каседа дар корай биёен бозори Корвон, тарафи Тило бозор, ҳафтум дарвоза, дуюм қатор. У двойкара бинен духтаро қа хушрӯ. И чандай? 380, 350 да метиҳан. Двойка да гап нест духтаро. Качестваш хушрӯи бад. Ина хоҳишмандо омада ай пеш бинен хитон. Беҳадам хеле двойкаҳои хушрӯ бисёр доранд дар ин нуқтаи савдо. Ана бадана ино ҳаста. Ё чандан кардиганои дароз? То зонура ҳастай 280 сомон. Аз инам ё бисёр мепурсанд. Мана расветкаҳош дарозиш то зонуай 280 сомон нархиш. Ана иҷада бо двойка. И двойкатон чанда? Ё 200 сомон, 280 буд, 200 сомон кардем. Ана баъд тамошобино ина ин двойко 200 сомонӣ шидагиян. 280 будан, ҳозир 200 сомон шидагия. И киртаву туникае ё ки юбкае вай? Киртаву кофтае. Хулоса биненда. Чанд расветка дора 200 сомонӣ. Ё платёи. Ана ба платёи ғавсаки хушрӯ. Ё чанда? Ё 180 сомон. Платёшон 180 сомон. Ина диден? 180 сма. Чанд намуд платёи хушрӯ ғавсак духтаро. Ира бинен. Фасони бадай нархшам нағзай барои и сифат. И вай чандай палто? Палтоям доранд духтаро. Палтоотон чандия? Духтаро ина палто 450 сомонӣ шидагиай. И тараф шама? Бале.
اینا پالتوی خشرو 450 سومونی شدن دخترو مرامت میتوانین بیاین با آیپش خطون یک تا با یک تا دیده انتخاب کنین همش خشروان دیدین عجیب بود فسونه من خشرو انا بای چنده اینه تدی اوريجینال